15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва боздид аз ҷараёни барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. Сарвари давлат бо нишони эҳтирому қадришиносӣ ба гузаштагон нахуст оромгоҳи олим ва мутафаккири Машриқзамин Мир Саид Али Ҳамадониро зиёрат намуда бо қироати оятҳо аз Қуръони Маҷид баҳри суботу оромии Тоҷикистони соҳибистиқлол, осудагии мардуми кишвар ва пешрафту шукуфоии ватан дуову фотиҳаи нек карданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Деванасой шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Деванасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳлунишини шаҳр мегузарад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Деванасой шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Деванасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳлунишини шаҳр мегузарад. оби каналҳои зикргардида ба дарёчаи Кӯлоб ворид шуда дар ноҳияи восеъ бо дарёи Ёхсу якҷа мешавад. манбаи асосии оби каналҳои зикршуда барф ва боронҳои мавсимии пуршиддати баҳорон мебошад. соли равон тавассути сои Тебалай ва Шураксои шаҳри Кӯлоб дар натиҷаи боридани боришоти сахт сели баланд омада то хубрӯи гузари дар минтақаи зирсодаи Хмонро пурра валангор намуда тибқи дастури сипоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони вазорати нақлиёт дар муддатҳои кӯтоҳтарин дар корҳои тадқиқоти гузаронда лоиҳаро пешниҳод намуданд ки лоиҳаи мавҷуда дарозии қубури обгузар дарозии 100 метр тавассути сои Шураксой ва тавассути сои Деванасой қубури обгузари дарозии 48 метрро татбиқ намуданд. ёдовар мешавем ки 11 майи соли равон бинобар боридани зиёди борону жола сел ба вуҷуд омад ва дар натиҷаи офати табиӣ дар кӯча, маҳалла ва деҳоти шаҳр ҳамагӣ ба 145 хона, аз ин шумора 43 хона пурра, 102 хона қисман ва 606 иншооти ёррасон хисороти ҷиддӣ расид. инчунин 10 адад пул, 4 адад муассисаи таълимӣ ва томактабӣ, 6 километр роҳҳои автомобилгарди кӯчаву маҳаллаҳо, хатҳои интиқоли барқ, 7 зеристгоҳи барқӣ, зиёда аз 13 километр хатҳои обёрии каналҳо, 5 агрегати барқӣ, 128 садияк замини кишти зироат, 128 сар ҳайвони калону майдаи шохдор зарар дид. маблағи умумии хисороти расида 45.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. то ба имрӯз бо ҷалби техникаҳои зарурӣ дар маҳаллаҳои хати роҳ, Даминзода ва маҳаллаи Нонбои Поён ки аз офатҳои табиӣ бештар зарардида буд, корҳои барқарорсозӣ, тоза кардани селобаҳо ва дар умум ба миқдори 5000 метри мукааб гилу селобаҳо бароварда шуд. бари бартараф ва барқарор намудани ҳолатҳои фавқулода бо кӯмаку дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб корҳои бартарафсозӣ рафта истодааст. ман аз кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби тамоми техника ва механизмҳои худ имрӯз тоза намудани сои Шураксой, Деванасой ва Тебалайсойро оғоз намуда, айни замон дар манзили истиқоматии шаҳрвандон лоиха тоза намуда роҳҳо ва дигар иншоотҳои росон барқарор намуда истодаанд. дар маҳаллаи Фирдавсӣ як адад қубур бо дарозии 14 метр барқарор шуда, дар 182 километраи роҳи Душанбе Кӯлоб корҳои сохтмонӣ
идома дорад. Айни ҳол дар маҳалли якҷояшавии каналҳои Деванасой ва Шураксой бо дарозии 1350 метр корҳои заминӣ, оҳану бетонӣ ва барқарорсозии иншооти пасткунандаи суръати об ҷараён дорад. Дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рафти корҳои сохтмонӣ ба коргарон дастуру ҳидоятҳо доданд.